салом бинандагони азиз, барномаи навиди 7 рӯз аст бо мухтасари муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафта аз ёртиҷаи манзури шумо. дар робита ба ҳодисаи Крокус нисбати 5 нафари дигар парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид, хабар медиҳад телеграм-канали База. ин пойгоҳ менависад ки тибқи маълумоти пешакӣ ҳамаи гумонбарон шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд ва иддао мекунад ки маълумоти онҳоро низ дар даст дорад. манобаи ин пойгоҳ гуфтанд ки ҳамаи гумонбарон пайравони шохаи вилояти Хуросони Доиш мебошанд ки фаъолияташ дар Тоҷикистон манъ аст. суди ноҳияи басмани шаҳри Москва муҳлати ҳабси 8 гумонбари асосии ҳамла ба Крокусро 3 моҳи дигар дароз кард. қарори суд 16 май содир шудааст ва Далерҷон Мирзоев, Муҳаммад Собир Файзов, Саидакам Раҷабализода, Фаридуни Шамсиддин, Лутфуллои Назримат, Ҷумахон Қурбонов, Ёқубҷон Юсуфзода ва Муҳаммад Шарифзода то 22 августи соли равон дар ҳабси пешакӣ мемонанд. дар Тоҷикистон идгардакро расман манъ карданд. дар сурати риоя накардан волидони кӯдакон ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида мешаванд. Сулаймон Давлатзода, раиси Кумитаи дин, дар ҷаласаи парлумонӣ гуфт, дар кишварҳои дигар низ идгардак дар шакли мавҷуда ва мушоҳида намерасад. тибқи тағйирот ба қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар маъракаҳои тӯю азодорӣ маҳдудиятҳои нав ҷорӣ шуда, буселу пешвози ҳоҷиёну умракунандагон ва пӯшидани либосҳои ба фарҳанги миллӣ бегона манъ гардид. мақомоти Русия ронандаи як автобуси ҷамъиятиро ки рӯзи 10 май дар дарёи Мойкаи шаҳри Санкт-Петербург сарозер шуда боиси марги 7 нафар гардид, ба ҳабс гирифт. гумонбар Раҳматшоҳ Қурбонови 44 сола зодаи Тоҷикистон ва шаҳрванди Русия аст. нисбати Қурбонов ба иттиҳоми вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки ба марги 2 ё зиёда аз ин шахсон боис гардид ва хидматрасоние ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест парванда боз шуд. суди ноҳияи Октябрьский Санкт-Петербург гумонбарро 2 моҳ ба ҳабс гирифт. Қурбонов сабаби ин ҳодисаро аз кор мондани мотори автобус гуфт, вале ҳамсари ӯ ба телевизиони маҳаллӣ гуфтааст, ки шавҳараш шаби рух додани ҳодиса соати 3 ба хона баргашт ва ӯро субҳ боз ба кор даъват карданд. ӯ гуфт шавҳараш 20 соат кор карда, танҳо 4-5 соат хоб кард ва боз ба кор рафт. як корманди комиссарияти ҳарбӣ дар ноҳияи Темурмалик бо гумони гирифтани пора боздошт шуд. ба иттилои агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, Асомиддинов барои як сокини ин ноҳияро ба рӯйхати хизмати алтернативӣ номнавис кардан 12 000 сомонӣ талаб кардааст. нисбати гумонбаршаванда бо моддаи 391 қисми 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуд. ин банди кодекси ҷиноятӣ ҷарима ва то 5 сол зиндонро муқаррар кардааст. давоми 45 рӯзи даъвати баҳории ҷавонон ба хидмати ҳатмии ҳарбӣ 47 шаҳру ноҳияи кишвар аз иҷрои нақшаи даъват гузориш дода, дар умум 90% нақша иҷро шуд. дар ин бора вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. ҳамин тавр вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон нақшаи ҷалби даъвати шаҳрвандонро ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ 100% иҷро намуданд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ низ нишондод ба 88% баробар аст. вилояти Суғд бошад 67% нақшаро иҷро кардааст. барномаи навиди 7 рӯз буд аз ёртиҷаи хайр.